дирӯз 4 нафар аз мансабдорони баландпояи Тоҷикистон дар шаҳри Женева дар Кумитаи пешгирии хушунат алайҳи занони Созмони милал гузориш доданд. Ҳайати Тоҷикистонро Юсуф Раҳмон, Достони Кул раҳбарӣ ва Идигул Қосимзода раиси Кумитаи занон бо Гулнора Ҳасанова раиси Оҷонсии Умур ҳамроҳӣ мекарданд. Коршиносони ин кумита аз мансабдорони тоҷик дар мавриди одамфурӯшӣ, ҷалби занон ба танфурӯшӣ пурсон шуда аз Тоҷикистон хостанд ҷазоро барои танфурӯшӣ аз байн бубарад. ҳамкорам Абдулло Ашуров ҷараёни ин гузоришро дар Женева мушоҳида кард. Абдулло, салом ва нахуст бигӯ ки чаро коршиносони Созмони милали Муттаҳид хостори лағви ҷазо барои танфурӯшӣ ҳастанд? салом шаҳло. Барои он ки дар Тоҷикистон ҷазо фақат барои занҳо муқаррар шудаву вале мардон ки аз чунин хадамот истифода мекунанд сарфи назар мешавад. рӯзи гузашта коршиносони Кумитаи пешгирии хушунат алайҳи занони Созмони милали Муттаҳид дар шаҳри Женева гуфтанд ки дар тавсияҳои қаблияшон аз Тоҷикистон хоста буданд ҷазо барои танфурӯширо аз байн бубарад ва барои коҳиш додани талабот ба хадамоти шаҳвонӣ тадбир биандешад. яке аз коршиносони ин кумита хонум Ҷаҳон аз мақомоти Тоҷикистон дар ин нишаст пурсид ки Тоҷикистон барои аз байн бурдани ҷазо барои занони танфурӯш ва коҳиш додани талабот ба хадамоти шаҳвонӣ чӣ кор кардааст. ба ин суоли хонум Ҷаҳон Юсуф Раҳмон, додситони кулли Тоҷикистон, посух дод. вобаста ба суоли шумо дар мавриди ба ҷавобгарии ҷиноятӣ накашидан барои танфурӯшӣ, тавре ман дар маърузаам ҳам гуфтам, дар Тоҷикистон барои танфурӯшӣ ҷавобгарии ҷиноӣ вуҷуд надорад. барои ин кирдор танҳо ҷавобгарии маъмурӣ пешбинӣ шудааст. дар воқеъ Абдулло, Достони Кул гуфт барои танфурӯшӣ ҷазои маъмурӣ дар Тоҷикистон пешбинӣ шудааст. мешавад мушаххастар бигӯӣ ки барои ин кирдор чӣ гуна ҷазо медиҳанд? мувофиқи кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ шаҳло барои танфурӯшӣ дар Тоҷикистон аз 10 то 15 рӯз ҳабс ва ё ин ки аз 500 то 2000 сомонӣ ҷарима пешбинӣ шудааст. зимнан 3 сол қабл Тоҷикистон андозаи ҷаримаро барои танфурӯшӣ боло бурд. қаблан ҷарима барои ин кирдор аз 400 то 800 сомонӣ буд. аммо ташкили фоҳишахона ва ё ҷалби духтарон ба фоҳишагӣ дар Тоҷикистон амали ҷиноӣ аст ва муҳлатҳои тӯлонитари зиндонро дар пай дорад. вале худи шахси танфурӯш маъмулан бо пардохти ҷарима озод мешавад. дар аксар маврид занони танфурӯш боздошт ва ҷаримабандӣ мешаванд. вале коршиносони Созмони милали Муттаҳид аз Тоҷикистон дархост доранд ки ҷазои маъмуриро низ барои занони танфурӯш аз байн бубарад ва онҳоро умуман ҷазо надиҳад. хуб, ташаккур Абдулло. зимнан дар Тоҷикистон бино ба омори тахминӣ беш аз 14 000 нафар ба танфурӯшӣ машғуланд. бисёре аз онҳо занони танҳо ҳастанд ва ё духтароне ки дар овони ҷавонӣ издивоҷ кардаву сипас бехонаву танҳо монданд.